дар рӯзи сеюми мусобиқаи байналмилалии ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон паҳлавонони вазнашон то 81 килограмм рӯи татамӣ баромаданд. Дар ин вазн 43 тан аз паҳлавонони дохил ва хориҷи кишвар ба қасди дарёфти мақомҳои ифтихорӣ миёни ҳам мубориза бурданд. дар рӯзи сеюми мусобиқоти байналмилалии ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон паҳлавонони умедбахши Тоҷикистон ва Ӯзбекистон рӯи татамӣ баромаданд. Дар сабқати аввали даври нимниҳоӣ ду паҳлавони тоҷик Сафарбек Муродов ва Ақназар Назаров дар вазни 81 кило барои роҳ ёфтан ба даври ниҳоӣ бо ҳам қувва озмуданд. Дар натиҷа Ақназар Назаров бо бартарии як вазари ҳарифашро шикаст дода ба даври ниҳоии ин мусобиқот роҳ ёфт. Амрӯз Раҷабов бошад бо ҳамтои худ аз кишвари Ӯзбекистон рақобат намуда, дар натиҷа паҳлавони ӯзбек рақиби хешро бо имтиёзи япон мағлуб сохт ва ба даври ниҳоии ин мусобиқоти байналмилалӣ роҳ ёфт. Арқабаи барак аз Қазоқистон Сафарбек Муродовро дар рақобати аввал барои ба даст овардани медали биринҷии ин мусобиқот шикаст дода мақоми сеюмро ишғол кард. Амрӯз Раҷабов пас аз шикаст додани рақиби ӯзбекистони худ медали биринҷии дуюми вазни мазкурро ба даст овард. Ақназар Назаров ва Асрор Тоҷеви ӯзбекистони баъд аз мағлуб намудани рақибони худ ба вохӯрии ниҳоии вазни 81 кило роҳ ёфтанд. Дар даври ниҳоии вазни 81 кило ҳар ду паҳлавонон аз худ маҳорати хуб нишон дода, дар сонияҳои охири рақобат Асрор Тоҷев бар паҳлавони тоҷик зафар ёфта мақоми аввал ва нишони тиллоии ин мусобиқотро ба даст овард. Баъд аз анҷоми тамоми рақобатҳо маросими ҷоизасупорӣ баргузор шуд ки ғолибони вазни 81 кило бо медалу ифтихорнома, ҷом ва тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ гардиданд.